Салом алейкум бародарои азиз. Ина бародаро, ина ғарибӣ мегӯян, ина яхело фикр мекунанд ки ҳамин бачаҳо дар Россия айдарах мечинанд пулайна. Ниё ки бачаи 18 сола 20 сола дар киҷо кор мекунад. На, бинен бачаҳоро бинен. Дар чӣ хели ҷоҳо кор мекунанд, дар болои ду тачӯ. Ниё кунен. хоҳарои азиз, ба қадри ҳамин бачаҳо бурасен. Хуб бигарден, ҳалол бигарден ки ҳамин бачаҳо, ҳамин шербачаҳо ба як арақи ҷамил, ба як азоб, ба як меҳнати ҳалол мехоҳанд зан ба даст биёранд, зиндагии хуб дошта бошанд. Ина бинен, ҳама бинен бародаро, хоҳаро, бинен ки ҳамин бачаҳо ба луқмаи ҳалол зан мегиранд. Ина нигоҳ кунен, ба қадри ҳамин хел ҷавонбачаҳо бурасен. Ина бинен дар чӣ хели ҷоҳо, дар чӣ хели дар болои ду тахта кор мекунанд бечораҳо. Ай боқӣ дар паноҳи Худо бошен. Худованд ҳамаата нигаҳбон бошад.